имрӯзҳо таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи илм, махсусан ба олимони ҷавон равона гардидааст. Бинобар ин, олимони ҷавонро зарур аст, ки донишҳои замони муосирро аз худ намуда, барои баланд бардоштани мақоми илми тоҷик дар дохил ва хориҷи кишвар саҳми арзишманди хешро гузоранд. Дар рушди соҳаи энергетикаи Тоҷикистон, олимони ҷавон нақши муҳим ва бисёрҷониба доранд. онҳо бо истифода аз донишҳои муосир ва технологияҳои пешрафта кӯшиш менамоянд, ки самаранокии истеҳсол ва истифодаи нерӯи барқро дар ҷумҳурӣ беҳтар намоянд. яке аз чунин ҷавонон, ки бо тадқиқот ва амалӣ намудани технологияҳои нав дар соҳаи энергетика, хусусан ихтирои панелҳои офтобӣ, баҳри истеҳсоли қувваи барқ ва дар амал татбиқ намудани он, номзади илмҳои техникӣ Бахтиёр Абдуллоев мебошад. Бахтиёр Абдуллоев 1 январи соли 1986 дар ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон ба дунё омада, дар пешбурди соҳаи энергетика ва рушди илми техникӣ саҳми арзанда дорад. аз хурдӣ ба илмҳои дақиқ ва технология шавқу рағбати хоса дошта, таҳсилоти миёнаашро дар муассисаи таҳсилоти умумии рақами 54 шаҳри Душанбе бо муваффақият ба анҷом расонидааст. чӣ омиле сабабгор гардид, ки шумо роҳи муҳандисиву энергетикиро интихоб кардед? ман дар оилаи коргар ба дунё омадам ва вақте ки мо хурдсол будем, падарам худ муҳандиси соҳаи барқ буданд ва гоҳ-гоҳ мо ба ҷои кори он кас мерафтему аз корҳояшон як дидан мекардем, тамошо мекардем. намедонам, як завқи кӯдакӣ буд шояд. моро оҳиста-оҳиста ба ҳамин роҳ бурд ва мо интихоб кардем ҳамин самти муҳандисиро ва то имрӯз баъзе нишондодҳоам бо ёрии устодон албатта расидем ва ман аз роҳи интихоб кардаи худ мушкилие надорам, бисёр розиам ҳастам ва хело хурсандам ҳастам, ки ҳамин роҳро ман интихоб кардам. давоми чандин сол аст, ки бо Бахтиёр мо дар як пайраҳи бахши илм ва робитаҳои байналмилалӣ фаъолият дорем. дар воқеъ нафаре аст, ки дар амалӣ кардани он ҳадафҳое, ки дар соҳаи илм ва инноватсия аст, барои татбиқаш ҳамеша дар паҳлӯи мо аст ва ҳамеша андешаю назараш барои амалӣ кардани ин гуна стратегия ин гуна қонунҳо рӯи кор омадааст ва ман давоми чандин сол аст, ки дар татбиқи робитаҳо, ки бевосита роҳбарии ин бахшро ба ӯҳда дорад, пайваста барои васеъ шудани паҳлӯҳои ҳамкориҳои донишгоҳ саҳм мегузорад ва давоми чандин сол аст, ки бевосита бо шарофат ва роҳандозии ин нафар тавонистем, ки дар бахши робитаҳои байналмилалӣ якчанд шартномаҳои навинро рӯи кор биёрем, ки имрӯз дар доираи ин шартномаҳо омӯзгорон, донишҷӯён барои татбиқ шудани ин лоиҳаҳо саҳм мегузоранд ва табодули академии худро ба роҳ мемонанд. дар муассисаи таҳсилоти ҳамагоние ки таҳсил мекардед, таваҷҷӯҳатон бештар ба кадом фанҳо равона мегардед? албатта шахс агар аз хурдӣ дар ягон самти муайяне майл карда бошад дилаш, ба ҳамон самт бисёртар ба фикри ман дода мешавад ва ман фикр мекунам, ки ман бисёртар ба фанҳои дақиқ бисёртар шавқу завқи баланд доштам ва буданд устодое, ки мо бо он касон бисёр дарсҳо аз худ мекардем, бисёр мехондем ва бисёртар ман фикр мекунам, ки мо фанҳои физикаву математикаву ин фанҳои дақиқро, табиӣ риёзиро гӯем, завқ доштаму аз худ мекардам. ҳангоме ки дар мактаби миёна мо таҳсил мекардем, шурӯъ шояд аз синфи 4 ё ин ки 5 буд, ки мо бисёртар ба фанҳои дақиқро овардем ва бо устодоне, ки бисёр устодони пуртаҷриба буданд, он устодоне ки моро дарс мегуфтанд ва мо бисёртар дар ҳамин фанҳои физика, математика, химияву биология, дигар фанҳои дақиқ, табиӣ, риёзӣ гӯем, бисёртар завқ доштем, бисёртар аз худ мекардем ва ҳангоми баъд аз оне ки
боз ба синфҳои болотар рафтем, синфҳои шояд 8 9 ва то охири то хатми мактаб. боз дар он вақт кружокҳо буданд, маҳфилҳои илмӣ буданд ё ин ки маҳфилҳои таълимӣ буданд, ки мо дар он кружокҳо мерафтем, дарс аз худ мекардем, сабақ мегирифтем. самте ки мо интихоб кардем албатта бисёртар ба фанҳои физика, махсусан ба фани физика бисёр такя мекунад ва мо ҳам ҳамон фани физикаро ҳам дар мактаби миёна, ҳам дар донишгоҳ бисёртар мехондем, чунки ба мо чӣ гуна ки мегӯянд, илм охир надорад. ба ҳамин хотир мо ҳар чанд кӯшиш мекардем ки зиёдтар аз худ кунему, дар давоми таҳсиламон зиёдтар донему, зиёдтар кор кунем. Бахтиёр Абдуллозода пайваста кӯшиш мекунад ки дар пайи навоварии нав бошад, чунки ҷаҳон имрӯз дар ҳоли пешравӣ аст. пайваста ҳар рӯз техника, технология, илм пешрафта истодааст ва махсусан дар ин замон энергияи сабз, иқтисоди сабз, хуб батариёи офтоби дигар ва Бахтиёр Абдуллозода кӯшиш карда истодааст ки пайваста дар энергияи сабз саҳми босазои худашро бигзорад ва яке аз дастовардҳои Бахтиёр Абдуллозода дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ин насб намудани батариёҳои офтобӣ аст, ки бо иқтидори зиёда аз 65 киловатт-соат, ки тӯли чандин солҳо шуд, ки дар донишгоҳ мо аз ҳисоби ин батариёи офтобӣ дар якчанд синфхонаҳои корӣ ва ҳам синфхонаҳои дарсӣ истифода бурда истодем. ба донишгоҳ чӣ гуна роҳ ёфтед? соли 2003 ман ният доштам ки баъд аз хатми мактаби миёна ҳатман ба донишгоҳи техникӣ ба номи Осимӣ дар факултаи энергетика дохил шавам. ҳангоми супоридани ҳуҷҷатҳо дар ёдам ҳаст, ки бар ман бисёр таклиф мекард, бисёр пешниҳод мекарданд, ки шояд муҳандиси соҳаи барқ неву, шояд муҳандиси ягон соҳаи роҳсозӣ ё ин ки биносозӣ, дигар самтҳои муҳандисиро ман интихоб кунам. барои чӣ бошад намедонам, лекин ба мо ҳамин таклифҳо бисёр мешуд ҳангоми супоридани ҳуҷҷатҳо, лекин ман дар ҳамон интихоби худам бисёр як устувор истодам ва соли 2003 ба донишгоҳ дохил шудам, ба ҳамон факултае ки мехостам. дар донишгоҳ 5 сол таҳсил кардем ва баъди хатми ӯ ба яке аз донишкадаҳои самти ҳамин энергетика гӯем, донишкадаи энергетикии Тоҷикистон дар соли 2010 ба кор рафтем ва то соли 2022 дар ҳамин самти худам, ки энергетика аст, дар ҳамон кору фаъолият кардем ва дар давоми ин 12-13 сол боз ҳуҷҷатҳои худро ба Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон супорида, дар давоми 5 сол аспирантураи академия, яке аз институтҳои Академияи Миллии Илмҳоро хатм намудам, номзадии худро дар он ҷо ҳимоя намудем ва самти кори илмии номзадиам низ албатта ҳамин самти энергетика аст ва мо бо ёрии устодон як самтеро интихоб кардем, ки ҳангоми кори илмиро шурӯъ кардан, ин соли 2016 буд, самти энергетикаи офтобиро интихоб кардем ва мо он бехатарии электрикии дастгоҳу таҷҳизотҳои стансияҳои офтобиро дида баромадем. самти кори илмии мо дар ҳамин мавзӯъ равона буд ва соли 2021 бо сарбаландӣ гӯем номзадии худро ҳимоя карда, то ҳол кору фаъолият намуда истодаем. Бахтиёр Абдуллоев ҳамчун олим яке аз шахсиятҳои маъруф аллакай дар дохили хориҷи кишвар шинохта шудааст. ӯ шахсе мебошад, ки натиҷаи илмии назаравии худро дар амал татбиқ кардааст. яъне шоҳиди гуфтаҳои ин дар он аст, ки айни ҳол дар ҳамин донишгоҳи давлати тиҷорати Тоҷикистон якчанд стансияҳои барқии офтобӣ амал мекунанд, ки бевосита бо кӯшишу ғайрати
бахтиёр абдуллоев бо ҷустуҷӯи лоиҳаҳои дохилию хориҷӣ онҳо дар донишгоҳ ҳамчун ба фаъолият шурӯъ карданд ва ҳамчун як саҳмгузор дар соҳаи қувваи барқ, энергияи сабз татбиқ шуда истоданд. бахтиёр абдуллоев ихтисоси муҳандис энергетикро дар донишгоҳи техникии тоҷикистон интихоб намуда соли 2010 бо дипломи аълои муҳандисии донишгоҳро хатм кардааст. ӯ пай талошҳои пайваста ҷиҳати таҳкими донишу малакаҳои касбӣ соли 2015 дар донишгоҳи электроэнергетикии ҷумҳурии мардумии чин курси такмили ихтисосро бо муваффақият анҷом дода фаъолияти меҳнатии худро дар донишкадаи энергетикии тоҷикистон оғоз намудааст ва дар муддати кӯтоҳ аз вазифаи лаборант то муаллими калон ва роҳбари марказҳои муҳими инноватсионӣ ва татбиқи лоиҳаҳо расидааст. солҳои 2015-2018 вазифаи сардори маркази инноватсионӣ ва парки технологии донишкада ва солҳои 2018-2022 сардори маркази татбиқи лоиҳаҳои донишкадаи энергетикии тоҷикистонро бар уҳда дошт. ба муҳити корӣ ворид шудан интихоби худи шумо буд ва ё даъвати ҳайати омӯзгорон? пеш аз оне ки имтиҳонҳои хатм барпо мешуд гӯем дар донишгоҳ, ҳар як корхонаҳои гӯем бузург бар он донишгоҳҳо намояндаҳои худашонро равон мекарданд, чунки аз он мутахассисони ҷавоне ки донишгоҳро нав хатм мекунанд, аз қатори онҳо ягон барои худ ягон корманде кадрҳое даъват кунанд ва ҳамин ҳолат дар мо ҳам буд. ҳангоми хатм дар ҳамон ҳайати комиссияи имтиҳонӣ як намоянда аз он донишкадаи энергетикӣ буданд ва баъди оне ки мо имтиҳонҳоро супоридем, он намоянда моро даъват карданд ки шумо албатта метавонед ҳуҷҷатҳои худро барои кор ба донишкадаи мо супоред ва аз он сабабе ки ман худ энергетик будам ва энергетик хатм кардам, самти ихтисосам энергетикӣ буд, ман ҳам ба ҳамин таклиф бисёр розӣ шудам ва корро аз он донишкадаи энергетикӣ шурӯъ кардам. албатта буд, таклифе буд аз ҷониби донишкада. бахтиёр нафаре аст ки ҳамчун олими амал аст. На ҳар кас ҳам олимиашро дар амал татбиқ мекунад. дар воқеъ имрӯз бахтиёр дар донишгоҳ барои татбиқи иқтисоди сабз хеле саҳми босазо дорад ва ман ҳамеша аз ин ифтихор дорам ки бо ҳамин шахсият дар татбиқи ҳамин гуна амалҳо дар донишгоҳ дар паҳлӯяш ҳастам ва имрӯз донишгоҳ давоми чандин соли охир он гуне ки дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам барои татбиқи иқтисоди сабз масъалаҳои бисёр муҳим гузошта шудааст ва дар донишгоҳ бевосита бо дастгирӣ ёки бевосита дар амал татбиқ кардани ин гуна лоиҳаҳо ин гуна шахсият бахтиёр самгузор аст ва мо тавонистем ки дар давоми 2 сол тақрибан ҳудуди 100 киловатт нерӯи сабзро дар донишгоҳ амалӣ намоем ва ин нафар барои ин татбиқ самгузор аст. рисолаи номзадии худро бо роҳбарии кӣ ва дар куҷо ҳимоя кардаед? рисолаи номзадиамро бо роҳбарии устод абдураҳмонов абдукарим якубович соли 2021 дар яке аз институтҳои назди академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҳимоя кардам ва бисёр ҳолатҳое буданд ки ҳамаи мо медонем ки кори номзадиро аввал иҷро кардану баъд ҳимоя кардан кори начандон осон аст, вай мушкилиҳои худашро дорад ва дар давоми 5 соле ки мо бо роҳбарии устод Абдураҳмонов кори номзадии худро пеш мебурдем, мо аз бисёр имкониятҳои техникии донишгоҳу донишкардаҳои самти техникии ҷумҳурии Тоҷикистон истифода бурдем, бахусус аз институти физикаву техникаи ба номи Умарови назди академияи миллии илмҳо, донишкадаи энергетикии Тоҷикистон худ, барқи тоҷик, вазорати энергетика ва захираи оби ҷумҳурии Тоҷикистон, мо бисёр аз ин корхонаҳо гӯем, аз ин муассисаҳои таълимиву илмӣ бисёр аз базаҳои инҳо истифода бурдему
ва кори илмии худро ба як нуқтае расондаву ҳимоя кардем. Албатта мушкилиҳо буданд ҳангоми иҷро кардани баъзе он озмоишҳо дар полигонҳои мисол донишкарда буданд мушкилиҳое ки яку якбора онро паси сар кардан хеле душвор буд. моҳҳо мерафтанд. мо барои як параметри ҳамон таҷҳизоти офтобиро дақиқ ва аниқ чен карда гирифтанмон барои мо сол лозим буд ки дар давоми як сол ҳамон дастгоҳ ҳамон панели офтобӣ кадом рӯз чӣ қадар гӯем генератсия дорад, ба истилоҳи рӯси генератсия дорад, онро бояд медонистему чен мекардем. барои ҳамин мушкилиҳо буданд ва мо онҳоро хушбахтона сарбаландона паси сар намудем. Абдуллозода яке аз мутахассисони барҷастаи соҳаи самти энергетика гӯем мебошад. хуб зиёда аз 2 сол мешавад ки мо бо он нафар шинос ҳастем, ҳамкорӣ дорем. онҳо дар шуъбаи илм ва робитаҳои байналмилалӣ кору фаъолият менамоянд. мутахассиси бениҳоят хуб ҳастанд. ба онҳо бисёртар хуб мақолаҳо, маҷаллаҳо, баъзан маълумотҳои лозимаро бо онҳо суҳбат мекунем. ин яке аз нишондиҳандаҳои хуб аст ва фикру андешаи онҳо вобаста бо ин ҳам дар ҷараёни саҳми чӣ иқтисодӣ, чӣ сиёсӣ ва чӣ техникӣ натиҷаи назаррас аст. ҳамчун олими ҷавон бори илми тоҷикро берун аз мамлакат муаррифӣ кардаед? агар ҳа, пас дар кадом давлатҳо? дар давоми 15 соли фаъолияти таълимиву илмиамон зиёда аз 10 давлати дунё сафар намудем, аз ҷумлаи Штатҳои Муттаҳидаи Амрико худ, якчанд давлати Аврупо, бисёр давлатҳои Осиё, мисол Хитою дигар давлатҳое ки ба мо ҳамсоя ҳастанд ва он дастовардҳое ки мо ҳангоми иҷрои кори илмӣ иҷро мекардем, мегузарондем, махсусан он корҳои таҷрибавиамонро як қисми махсусе дошт ҳар як кори таҷрибавии мо ки он ба истилоҳ апробатсия мегуфтанд. ҳамон апробатсияро ҳатман мо бояд ки дар ягон муассиса ё ин ки ягон корхонаи истеҳсолии ҳамон самти худ агар дар хориҷ мегузарондем, боз барои мо манфиати зиёдтар дошт. мо дар он давлатҳо мерафтем, дар симпозиумҳо буданд, форумҳои энергетикӣ буданд, хуб конференсияҳо буданд, иштирок мекардему илми тоҷикро дар унҷо муаррифӣ мекардем. бахтиёр абдуллозода ҳамчун инсон, ҳамчун ҳамкор бисёр шахсияти олӣ, шахсияти хоксор, самимӣ, меҳрубон ва пайваста кӯшиш мекунанд ки касеро озор надиҳанд, дили касеро наёзоранд ва ҳамеша дар пайи кӯмаки ҳамкорон, кӯмаки донишҷӯён ва кӯмаки аҳли коллектив ҳастанд. бахтиёр абдуллоев соли 2016 ба зинаи аспирантураи Институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон роҳ ёфт ва соли 2021 бо дифои рисолаи илмӣ дар ихтисоси бехатарии электрикӣ ба унвони номзади илмҳои техникӣ мушарраф гардид. ӯ дар баробари фаъолияти илмӣ тадқиқотӣ дар рушди робитаҳои байналмилалӣ саҳми намоён гузошта, дар конфронсу форумҳои илмӣ ва тадқиқотии зиёде дар кишварҳои Чин, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Олмон, Испания, Португалия, Украина, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Туркия ва Русия иштирок намудааст. чӣ тавре ки маълумот дорем, шумо якчанд патентро сазовор гардидаед. атрофи ихтироотҳои кардаи худ ҳарф мезадед. аз рӯи кори илмиамон мо 4 патент дар даст дорем ва боз 2 дархости дигар ба маркази миллии патентию иттилоот супоридаем ки он ҳам барои дарёфти патент дар самти ҳамин нерӯи офтобӣ гӯем равона шудааст ва дар умум 6 патент ва аз он 2 патенташ аз Федератсияи Русия дорем, 2 патенти миллии Тоҷикистон дорем,
ва ихтироотҳои мо то ҳол ду таҷҳизоти гӯем ки барои нерӯгоҳҳои офтобӣ ихтироъ кардаем, албатта бо ёрии устодон. онҳо ҳоло ҳам мукаммал шуда истодаанд ва ғайр аз ин боз дорем патентҳое ки аз аврупо ҳастанд. Патенти аврупоӣ, як адад патенти аврупоӣ низ дорем ва ҳамаи ин дастовардҳои мо албатта дар ҳамин самти нерӯи офтобӣ аст, дар ҳамин самт равона шудааст ва кор дар ин ҷо манъ нашудааст. ман мехоҳам зикр кунам ки мо ҳоло ҳам кор карда истодаем ва ба наздикӣ боз дархости ду патенти дигар дар Федератсияи Русия бояд супорем. дар татбиқи иқтисоди энергияи сабз тадқиқотҳо анҷом медиҳад ва навиштаҳояш дар маҷаллаҳои бисёр бонуфуз чӣ дар дохили мамлакат чӣ берун аз он рӯи чоп мебиёванд ва ҳамеша пайваста дар татбиқи ин гуна тадқиқотҳои илмӣ кӯшиши ғайрат менамояд ба адабиётҳои бисёр аз имрӯза рӯ мебарад. Ман ҳатто ба дараҷае ки ҳар сафари хориҷӣ дорад ҳамроҳи худ китоб мебарад. Ман аз он ҳис мекунам ки нафаре аст ки ҳамеша пофишорӣ мекунад ки як чизи нав дар татбиқ дар иқтисоди энергияи сабз дар Тоҷикистон самгузор гардад ва бинобар ин ман амин ҳастам ки тадқиқотҳои ин нафар ҳоли ҷавон ки ҳастанд дар оянда боз васеътар мешавад дар рисолаҳои докторӣ худашон дар ин дигар тадқиқотҳои тозаи рӯи кор мебаранд ки барои рушди иқтисоди миллии Тоҷикистон самгузор мегардад. ихтироъотҳое ки шумо рӯи кор овардаед алҳол мавриди истифода қарор доранд? таҷҳизоте ки барои муайянсозӣ ё ки пайгирии самти ҳаракати офтоб як таҷҳизоти мо ихтироъ карда будем. ҳамон таҷҳизот ҳоло ҳам дар рӯи кор аст. дар донишкада албатта аз он корҳои таълимӣ гузаронда мешавад, корҳои илмӣ гузаронда мешавад. ман боварии комил дорам ки он ихтироъотҳое ки аз ҷониби олимони ватани азизи мо ихтироъ шудаанд ҳатман ба истеҳсолот равон мешаванд ва ба ин васила саҳми бузурги худро дар пешравии иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон албатта мегузорад. ҳар як олим то олим шуда наша бояд ягон чи ихтироъ дошта бошад, хусусан соҳаи техникӣ. албатта он дар кори илмии худ ихтироъоти худро нишон додааст ва бо ин ихтироъот албатта ҳимоя кардааст, номзади илмҳои техникӣ гаштааст. ин ҳама шодиён ҳастанд ки ӯ ихтироъкор аст. ҷавононе ки мехоҳанд пайрави илм бошанд, ба онҳо ҳамчун олими ҷавон чӣ пешниҳодҳо доред? бисёр хурсандиовар аст ки ҳозир кам нестанд ҷавонони тоҷике ки ба самти илмҳои махсусан табииву риёзӣ, илмҳои дақиқ рӯ оварданд ва айни ҳол мо бо се аспиранте ки дар ҳамин самти нерӯи офтобӣ кор карда истодаанд, бо онҳо ҳамкорӣ дорем, бо ёрии албатта устодон ва боз мехостам ҷавононе ки мехоҳанд дар ҷодаи илме ки муваффақ шаванд, бисёр хуб мешуд ки ба илмҳои табиию риёзӣ рӯ биёранд. дар тарбияи кадрҳо онҳо ҳамчун як мутахассиси барҷаста дилхоҳ саҳми арзандаи худро гузоштаанд ва дар оянда низ вобаста ба ҳамин самти худи ҳамин соҳаи энергетика ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, албатта ба мутахассисони худи ана ҳамин самт дарсҳо мегӯянд, баъзан курсҳои лозима ҳам дар шӯъбаи илм ва робитаҳои байналмилалӣ мегузаранд. бахтиёр абдуллоев муаллифи беш аз 30 мақолаи илмӣ, 4 патент, 1 монография ва 3 дастурамали методӣ буда барои саҳми арзандааш бо унвони аълочии барқи тоҷик ва ифтихорномаву сипосномаҳои донишкадаи энергетикии Тоҷикистон ва Донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон қадршиносӣ шудааст. ӯ соҳиби 11 сертификати байналмилалӣ буда бо 2 забони хориҷӣ яъне русӣ ва англисӣ озодона муошират менамояд. барои Бахтиёр мехостам ки ҳамеша дар пайраи илм ва
дар талошҳои илмияш ҳамеша муваффақ бошад ва он донишҳое ки имрӯз рӯи кор аст барои татбиқи онҳо самгузор гардад ва мехоҳам ҳамеша солим, пурқувват ва озодафикр бошад барои илми тоҷик самгузор гардад. орзу дорем ки дар ояндаи наздик яке аз докторони барҷастаи худ яъне ҳамин соҳаи хуб илмӣ муваффақ шаванд. доктори илмҳои техникӣ дар зинаи соҳаи энергетикаро дарёфт намоянд. инсони хуб, инсони комил, инсони хубмуошират ҳамеша ба тамоми дастовар, ба тамоми нияту неке ки дорад, он ҳатман мерасад. ва бахтиёр абдуллозада ки ҳоло номзади илм ҳастанд, мо таманно дорем ки аз инам боло раванд, дараҷаи докториро гиранд, профессориро гиранд. ҳамин хел дар бахши илми тоҷик, махсусан дар бахши энергияи сабз ва бахши батареяи офтобӣ як саҳме дар ҷамъияти мову шумо гузоранд. ҳамчун олими ҷавон, ояндаи энергетикаро дар Тоҷикистон чӣ гуна мебинед? ояндаи энергетикаи Тоҷикистон бисёр дурахшон аст, чунки айни ҳол дар дунё бисёртар бар нерӯи сабз рӯ оварда истодаанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон наздики 100% энергияи электрикие ки истеҳсол мешавад, наздики 100% ин сабз аст, чунки аз он нерӯгоҳҳои барқу обии мо истеҳсол мешавад ва дар баробари нерӯгоҳҳои барқи обӣ имрӯз бисёр хурсандиовар аст ки самти нерӯгоҳҳои ё ин ки гӯем нерӯи офтоб низ бисёр дар як маҷрӯи пурқувват рушд карда истодааст дар ҷумҳурӣ ва ман боварии комил дорам ки ояндаи энергетикаи тоҷик бисёр дурахшон аст, чунки ин на танҳо ба манфиати кишвари мо аст, балки нерӯи сабз ин ба манфиати ҳам минтақа, ҳам ҷаҳон мебошад. бахтиёр абдуллоев ҳоло дар вазифаи сардори шуъбаи робитаҳои хориҷӣ, татбиқи лоиҳаҳо ва табодули академияи донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон кору фаъолият дорад. талошҳои пайвастаи ӯ дар рушди соҳаи энергетика ва илмҳои техникӣ намунаи ибрат барои насли ҷавон маҳсуб меёбад. насли ҷавони илми тоҷик имрӯз бори гарони масъулияти рушди илм ва техникаро бар дӯш дорад. шахсиятҳое мисли Бахтиёр Абдуллоев собит месозад ки бо меҳнат, дониш ва садоқат ба ватан метавон на танҳо соҳиби дастовардҳои илмӣ шуд, балки дар сохтани фардои дурахшони Тоҷикистон нақши муассир гузошт.